ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай имшаб турнири калони UFC 276 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ мешавад. Исраил Адесаня зидди Ҷаред Канонир ва Алекс Волкановский зидди Макс Холлоуэй. Дар навори имрӯза мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки кай, дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метонед. худи ҳозир лайк гузошта 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. аллакай имшаб, яъне шаби 2 ба 3 июл турнири калони UFC 276 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ ва дигар муҳорибаҳои беҳтарин мо шуморо интизор аст. карди асосиро муҳориба дар вазни 61 килограмм байни ситораи UFC Шон Омели ва топови ҷангувар Педро Муноз мекушояд. баъд аз он муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни чемпиони пешинаи UFC Робби Лоулер ва топови ҷангувар Брайан Барбарена мешавад. баъдан муҳориба дар вазни миёна, муҳорибаи рейтингӣ байни Шон Стрикланд ва Алекс Перейра хоҳад шуд. ва баъд дуюм муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук, сеюм муҳориба байни чемпион Александр Волкановский ва довталаб Макс Холлоуэй. а муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Исраил Адесаня ва довталаб Ҷаред Канонир хоҳад шуд. ва боз дар ин турнир ветеранҳои UFC Доналд Ковбой Сероне ва Ҷимми Миллер баъд аз 8 сол реванш мегзаронанд. чӣ хеле ки гуфтем турнир имшаб, яъне шаби 2 ба 3 июл аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. а муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. акнун мегзарем ба қисми асосии навор, ки ҳамаи мо шумо барои он ҷамъ омадаем. соати чанд ва дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. роҳи якум, ин телеканали Матч ТВ. шумо метавонед дар телефонҳои худ, компютер ва телевизорҳои худ пахши мустақими муҳорибаҳои асосии ин турнирро аз телеканали Матч ТВ тамошо кунед. Матч ТВ танҳо муҳорибаҳои асосии турнирро нишон медиҳад ва аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе пахши мустақими худро сар медиҳанд. роҳи дуюм, ин телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ. мо дар телеграм канали худ якчанд ссилка мемонем ва шумо метавонед ба любой таи ин ссилкаҳо даромада пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. ҳамчунин мо дар телеграм канали худ ссилкаи Матч ТВ-ро низ мегузорем. ва боз шахсоне ки шаб пахши мустақимро тамошо карда наметонанд, мо рӯзона муҳорибаҳои пурраи асосии турнирро дар телеграм канали худ мегузорем ва шумо метавонед ки ба ҳазур дар вақти холигии худ ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо дар описани видео. дӯстон, акнун биёед дар комментария прогнозҳои худро оиди ду муҳорибаи унвонӣ менависем ва баъди турнир мебинем ки прогнозҳое ки дуруст баромад. дар канал обуна шавен, худтонро эҳтиёт кунед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.